фикр карди лимонай? ин лимон неста. як хабари хуш дорум барои нафарое ки умра омадани биден вале 14 рӯза неу зиёд мехостем ки зиёдтар бесен дар заминои муқаддас. ина барои шумо шанси беҳтарин. рӯзи 24 ноябр рейс дорем. 25 рӯза нархиш нархи 14 рӯза $1300. 25 рӯз мебиёен иншаалло дар заминои муқаддас тоату ибодат мекунен, вақтона хубу хотирмон мегузаронен. тамоми зиёратгоҳҳои Макка, зиёрати Мадина, тамоми мазоротҳои зиёратҳои Мадина, экскурсия саёҳаташ ва шаҳри Тоиф ҳам зиёрату экскурсияи саёҳати шаҳри Тоиф. тамоми хизматрасониҳомон дар дохили ҳамин пул дохил мешавад ба ҷуз питания. бе питания яъне ки ҳамин рейс бе питания. дигар рейсҳомон питания дора. ҳамин рейс да без питания. 25 рӯза вале бе питания. хулосаи гап чӣ кунен? занг занен дар рақамҳои дар рӯи экран будагӣ бародарое ки масъули ҳамин кор масъули зангҳоро ҷавоб додананд. иншаалло зангҳои шуморо ҷавоб метаҳанд. ба дили пур хезем биёен дар Маккаи мукаррама. иншаалло ман худам шуморо пешвоз мегирам. тамоми хизматрасониҳош ба зимаи худам гуфти ҳамун гапҳо худам ҷавоб метем. дар рекламаи додагим иншаалло ки ҷавоб метем. шумо ҳамин 25 рӯза ҳамин хеле мегузаронен ки мерен я ҳаёт раҳмат мегӯен исмоил ба падару модарат барои ҳамин корро ташкил кардананд. ва иншаалло бо дуо мекунем барои роҳбарони ширкати Рамазон тур. ман боварӣ дорум ҳамин чиза. иншаалло аввалаш алло худаш боварӣ дорум ки шумо сафартона хубу хотирмон мегузаронед. занг занен рақамҳо дар рӯи экран. ҷо камай бародарои азиз. 70 нафар дар ҷоай аллакай камуш мондага. я 10-12 ҷои дигай барои авай ҳар чиз зудтар нимҳози ҳамин видеоро диди сраза занг зан ҷота зайнит кун ё ки падару модарта роҳӣ кардани омаданиам ба умра барои ту шанси беҳтарина ки 14 рӯз неу 25 рӯз падару модарат дар заминои муқаддас мегардану умра анҷом метиҳану бо хубу хотирмон иншаалло ба сари баланд меран ва як ҳаёт барои ту бори фарзанд дуо мекунанд. дуои хуб. фикр карди лимонай? ин лимон неста. ин афлесун апелсин. алҳамдулилло. Рамазон тур дар хизмати шумо. рақамҳои боварӣ дар рӯи экран. занг занед омада умраро анҷом диҳед. бо ширкати Рамазон тур умраи шумо хубу хотирмон мегузарад иншаалло.